Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи Давир Офисиал. Бародарони азиз, дар навори имрӯзаи якчанд намуд мошинҳои нав равон кардан мо қабул кардему ба шумо пешниҳод мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо ҳам бародарони азиз хона, мошин, замин, квартира чизе барои фурӯшу реклама дошта бошед, агар хоҳед ки дар канали мо дар реклама бигзоред, марҳамат дар ҳамин WhatsApp мо маълумотҳои хона, мошинтон равон кунед. Мо дар видеоҳои баъдина дар реклама мегузорем бародари азиз. Ва фикри худтонам дар комментария нависед аз куҷои Тоҷикистон чӣ хеле мошинҳо ба шумо маъқул аст. Мо ҳатман фикри шуморо ба назар мегирем. Ва ба видеонавори мо лайк монед, ба канали мо обуна шавед, дастгирӣ кунед. Мо барои шумо видеоҳои ҷолибу пешниҳод мекунем. Ва дар инҷа мегзарем ба қисми эълони мошинҳо. Ба шумо тамошо бифармояд бародари азиз. Мошини якум ВАЗ 21099. мошин дар ҳолати беҳтарин, дар ҳолати техникӣ қарор дорад. мошина мехарӣ, ҳай мекунӣ фақат. хоб айни ҳол дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш 7500 сомон. қимат ҳам нест. сӯзишвориш бензин, газ. соли 2003 солай. бо муомила ҳам доштаед. занг мезанем, аз соҳиби мошин маълумот пурра мегирем. объем мотораш 1.5. яки коробка передачаш механика дастай. занг мезанем, ба муорад маълумота мегирем, мошина мехарем. мошини навбатии мо ВАЗ 2106. соҳиби мошин қайд карда ки магнитофонаш кор мекунад, сигналҳо ҳама кор мекунад, дараш кор мекунад. мошинча 100% 16000 сомон бо муомила ҳам дорад. занг мезанем, арзон мекунем, мегирем. солиш 97 сол. дар кузови седан қарор дорад. объемш 0.6 простой. мошин механикае. ВАЗ 2106. дар ҳамон номерҳои дар болода занг занем, бародари маълумот пурро аз соҳиби мошин бигирен. мошинча дар Истаравшан қарор доштааст. ҳамон лайки бобогира буза бачаёча далча видеора ба ҳазур тамошо кардан мегирем. мошинҳои нав шуморо интизор мегзарем ба эълони сеюм мошин. Opel Astra G. солиш 2006 сол. объем мотор 1.4. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархномаш 60000 сомон бо арзон мешавад. мошинча мега нав магия. нав харидем, мақсад қадарам истифода бурдагӣ нестем. занг мезанем, маълумоти пурро мегирем. дохили мошин, дарунаш, берунаш ҳама тарафа тозаи, хулоса ягон дард надора мега. 100% ба мошин гарантия медиҳем. мехарем, фақат ҳай мекунем. 2006 сол. хоб мошини навбатии мо бародарони гиромӣ Opel Astra G. айни ҳол дар шаҳри Душанбе ҳаст. мерен дар Душанбе маълумоташа мегирен, занг мезанен, мошина мехарен, ҳай мекунем. сӯзишвориш бензин, газ. солиш 99 сол. кузови седан. фарош ҳамаш кор мекунад, оинаҳош бонди кор мекунад мега. магнитофон, кондисионер, ҳама тарафа мошин 100%. беҳуда занг назанен, гуфтагиай касоне ки мошин харастен, ҳама одамо занг занад, бо арзон мекунем, метем. оинаҳош ҳамаш электропакет дастай. дар кузови седан, объем мотор яки 1.8 простой. хоб мошини навбатии мо дӯстони азиз, мошини молодежный ВАЗ 2115. 24000 сомону 24500 сомон. танҳо бензин қат мегарда. мошинча мега молодежный кагем, кондисионер, магнитофон, ҳама тараф печка 100% кор мекунад. дар кузови седан қарор дорад. объем мотораш 1.7 2003 солай. мошин қакуна ҳам нестай. мерем дар пеши мошин савдо мекунем. кадомимон агар мехарем, гуфтагия ки савдо дар назди мошин мешавад. хобчаи снова биги бура бача бахар мошинча. мошини навбатии мо
خونده аванте. خب در همین نمره 908 55 35 35 زنگ میزنیم، معلومات پر را میگیریم. هرچند که ما در اینجا می نویسیم باز معلومات های پر هم دارد. خب این حال در شهر دوشنبه 82,000 سوم بنزین سوزشواری شده است. سالش 2010 کوزه سدان، ماشین اتوماتیکه، فقط میشنیم های میکنیم. ابیامش 1.6 پرست. ماشین هم میگه واگونه، ای واگن اومده بوم معامله هم دارد. باقی در امان خدا باشین. پناه خدا تا ویدیوهای بعد.